Акай командир айкҷо омадӣ ака? аз худи регар омада. Ай худи регар айкҷош омадӣ? аз центрш ака 5 микрорайон. Ина бачаҳои регар, Данғара, Кулоб, Сари Хусор, Восеи, бачаҳои Қирған, ин магазини мо дар Қирған ай, ин командир омад, iPhone 17 Pro Max гирифтиян ака? Командир омад iPhone 17 Pro Max-и Тайланд гирифтиян ака ҷон? Ба нархи арзон додум дака. Чӣ хеле магазини ака исмон чӣ хеле? 100% маълумот кунем бин бачо мақсад аксия рафте сари ҳози бахило гарант ашкат ки метам мақсад боварино карфанд фреб нест мақсад дукони 84 марамат. Ина бачо адресаи мо центри Қирған бозори Фаровон дукони 84 командир ина биё кадо метонӣ мақсад телефон дар кора биен бозори Фаровон дукони 84 сурат сеюгаздагиш командир сурат сеюгаздагиш ашон табо. Ина де я худо мегазам ака дар ширкат сеюгаздаги кор мекунам. Ина бачо марҳамат на. Якам мақсад ай хиди рай дурума ака гапа надорум минадор ака ина бегапе я чойхири барот ака. Медони Қирғани меҳмондӯстонан ака. Ина бачои Қирған ламанос тез кривои шабчароғ. Ина бачо биен марҳамат аксия кардагиам. Любой хел телефон ҳаст найдем бачо. Ҳамаи модель телефоно овардагиам. Командир ай раҳи дур омада шумо Қирғаниё бигарда ина марҳамат. Бир бачо аксия кардагим телефон чӣ хеле ака мардагу. 100%. Чӣ хеле магазини ака исмон чӣ хеле? 100%. Ина акам қатин видео кард бо диск кардим. Қатин сурат гирифт ин бара бача шашон метаина бачо марҳамат. Бозори Фаровон дукони 84. Ина бачо марҳамат.